мастиёпара даъват кардагӣ будам. Шахи Рашидиш уверин буд. ба хотири худ ба хотири 50,000 чиза маам кардагӣ. Ман ҳамин ҳақората не ки ман ози пушаймон шидагим. Ман ғамзадора ҷамъ кардагӣ. Фавика бисёр дастгирӣ мекунам. Хай, фавик братишка. Шӯҳрат ранги арӯси чи ай? Пулпараст. Хеле гуфтум ку метавонам фаъолиятта қатъ кунам. Наздиктар биё кабутари сиёҳ маро гиромро бе ягони сиёҳ. Наздиктар биё кабутари сиёҳ маро гиромро. Бачакоина Музаффара ҷои дамгириша ёфтем, яъне вақтҳои холигишда идеора да ҳами ҷа ба фикр мегира, ҷое ки ҳеҷ ка нест. Ва бачако ина ду мошини конкурсшан. Конкурс да каналш гузашта ба фикрам уже тамом мешавад, барое ки хела билети рафтагиай. Марҳамат кунен. Сум Ассалому алейкум. Ой, мо навёфтем ту айкҷо идиёта мегирифта. Саломатӣ хуб биё. Чиста зиндагии тоҷикӣ. Германия рафта боша фромӯш накардагӣ. Чӣ ба ҷа бовар ки ҷои зура. Асабора дамҷа ором мекунӣ? Я ҳафтада я бор ду бор мебиём, ай саҳар то бегонира амҷада ёмба. Идеяра ҳамиҷа мегирӣ? Иштияк. Ё нокану? Ё шафтолу. Худа дарахшиноз гирифта. Нок. Ё гелосан, ё зард шидагӣ, ё шафтолу. Чанд қаи боғ? 2 гектар. Ба фикрам хела кор мекунан. Ё хитам кор мекунӣ ҷада? Пеш вақта кор мекардам. Кадом вақт? Иҷа боғ набуд. Иҷа мо фақат чӣ мекардем? Хитом мемадем. Кишти кор мекардем, гандум мекоридем, помидору бодиринг ҳам деҳқонӣ мекардем да. Баъд охирон вақто уже чӣ хелай? Ҳама бачаҳо калонши Россия рафтему, иси замин падар да тоқамон. Баъд гуфт ки биё боғ мекунем замин. Иҷа знаеш ҳақ надорӣ на хона сохтан, барое ки чи киштлора чӣ мегӯям хеле? Не хона. ҳақ дорем знаеш. Уҷа ҳама шайхта. 2 гектар ай 2 гектараш уна у тараф. чанд бача мешавад? Уна дарахти калон уна диди да. Ай ана у дарахти калон. То уна у тарафай карочи у исеш рай поизда расидаги дрози бада исеш. ҷавонӣ да хела деҳқонӣ меҳнатӣ будагӣ. Нам 2 гектара картошка. Неки атмосфера чӣ форида кун махлу. Я машайхта. Кадом эда мисол чӣ дар корай? Мирғ дар корай? Унош хурус будай. Марҳамат кунин. Любой хел мирғ аст. Ё ман хиёл мекунам ё мирғи фабрикаиян чӣ хеле ҳастану? Вай я қисмиш фабрикаия. Сафедошун? Балки уна воша мефаҳмӣ ки тоҷикиян сағиро. Аёш ба тоҷикӣ монанд нестан. Унаво нигеран. Унаво нигерану? Ё ман ғамзадора ҷамъ кардагӣ. Дами ҷамъ бисёра. Оли бисёран ё. Оли даҷа як қисмша. Ба фикрам нигерам нигеришон намондагӣ дай бай. Дигар. ғамзадо мезананшон, тарсун кардаганшон. Салому алейкум тамошобинони гиромӣ. Имрӯз як необычная атмосфера даем. Яъне локатсиямон боғи Музаффаршон ва барнома имрӯз дар репортал мебарояд ба реп связани аст қайқа. Бо ки бихоҳӣ нахоҳӣ ози рэперо қайқа қадиту рафтоомад дорам ва ози да важни сабитиҳои рэперо ҳам иштирок дорӣ. Мисол батли 50,000 ташкил кардӣ, фавика дастгирӣ дорӣ. Ба фикрам бо клипи Сиванда саҳм гузошта будӣ. Ҳамин чизора иза этого гуфтам қатъи як барнома кунем ва вақте гуфтӣ ки ман дар боғам ку, гуфтӣ ё ки форат биё ё ки миём. Гуфтам не ман миём. Барои ки нам хеле атмосфера хай буд. Ё гуфтам пагаме биём ё ки гуфтам дар боғам форат биё.
Боғ интересный чизай ба фикрм тамошобино да ҳамин чиз ёд кардагиян открытие атмосфера, так как фақат барномаон дар дуруни хона буд ё ки дар дуруни офис буд, хеле положенида набудем. Ва Музаффар камтарак як савол битим. Я салом алейкум ман қати подписчикот. Салом алейкум ҳама каса бародаро, подписчикои доди худо, канали РЭП.TJ. Ҳама каса хуш омадем ба боғи ман. Дай боғ асосан ҳамин чизоша барои худит мегирӣ ё ки мефурӯшӣ? Рости габи боғ хела калони бада, и 2 гектарай. Иҷа 2 гектарай, и беҳад меваи бисёри бад мета. Ира ту успед намекунӣ хурдан. Я дарахша мехӯри худидага. Мефурӯшем албатта. Значит, бо як шарти барномаи мо ҳамияе ки ғайри ҳамин интернет даромад ҳаст. Даромад ҳаст, албатта ҳастай. Барои ки як сторис дига гуфта будӣ ки ман цехи тортпазӣ дорам. Цехи торт дорам, бале. Дар ки ҷой вай? Зарафшонда. Хеле метонем ай дигар тортҳо фарқ кунем. Торш дагон чи наистагия? Шириниҳои Шаҳбоз. Значит, Шаҳбоз? Шаҳбоз додар ман бачаи буд кун. Значит, додар ҳамун чиза руководителӣ мекунад. Торт мебурорем, рулет, булочка, печин, коржик. Хаям чанд намуд чизое, да. Значит, агар ки канал там мабуду ягон проблема шава Инстаграм там, даже ягон ҷо намеҷумба. Не, ростига ба кима хали доходи асосии ман айрӯи канал нестай. Айрӯи бозирам нест. Айрӯи бозирам нестай. Ман кроми ин чизо, кроми интернет, мисол дорум доходи кина, мисол боғ дорум, цех дорум, магазини продуктови дорем. Магазин, мисол ами и корорам мекунам. Барои чӣ хости репероро дастгирӣ кунӣ ва 50,000 сомонӣ ҷудо кардӣ? Рости гап интерес нашид просто. Ҳамин як-ду батлерое ки сахти бад мада маҳқулан ам батлаам яташ лендай. И ба фикрам да ҳама маҳқулая да ман не жостки бад чӣ мекуна. Ман Стёпара даъват кардаги будам. Стёпара гуфтанд ки дар хизматай. Хай бо бачаҳо ҳамун чизо шогирдош буромадан связда ки гуфтанд агар ҳар боре ки хизмат мебиёя мера ҳамун маблағша ба кала гири рафта омадан шава метона омада батл када. Хай чия чемпионат меши 4 бор баромад мекунӣ, уже чемпион финал мебурӯӣ. Ҳамун даже урам ба кала гирифтам. Ҳама чиза ба кала гирифтам. Ғайри 50,000 бо ман ҳама ҳамин чизора ба кала гирифтам ки баъд охир да омад ама основном одамо отказ карданд. Уже монд одамое ки қатъи ӯо неинтересни мешид. Фаҳмидӣ? Банкрот мешидӣ? Банкрот мешидем. Значит, ай сабабе ки ваё розӣ нашидан, из-за этого қабул далши набурдӣ? Раллик накард, ленд накард. Сабабаш чӣ буд? Сабабаш намедонам. Чӣ буд ки может кам буд 50,000 сомон. Чӣ ягон бор дар репи тоҷикӣ барои як ҷо 50,000 набуд? Хайна, короче, раллика мегирем, мисол гуфт ки ина майли ман мебуром, ӯ шарти худша монд бо давҷа. Ҳар як бори буромаданам гуфт бо 10,000 сомон метӣ. Значит, 300-400,000 мегзашт агар чӣ дар рӯз мешид. О, баъд туғри нагирифт да, короче. Ки конкретно розӣ буд ай одамои известни? Ай одамои известни. Ман рафтам Навик розӣ шудагия. Навик розӣ буд, Шахе розӣ буд. Значит, ё да важни набуд, мебаранд, намебаранд, ягон условия дига намонда? Не, условия намондан, ё гуфтанд мезанем конкретно. Шахера худаш уверим буд. Ба хотири худ буд ки просто? Ба хотири 50,000. Мезандан барои 50,000. Мисол на Шахера худаш уверим буд. Ман мезанам гуфт конкретно ман бовар дорам ки ман то охира мерам барои 50,000. Навикам ам хе? Навикам ам хе. Фавикам. Фавикам хай медонам фавик чиста. Якм ами вақти нои фавика гирдам гуфтам 100% розӣ мешава фавик, барои ки фавик ягон чиз тирят намекунад байни қадар одамо бояд баромад кунад. В общем ки ҳамин чиз отменит шид, бисёр одамо отказ кардан, баъд дига накардем. бо баъди бо папитатсия кардӣ уже одиночни реперора дастгирӣ кардӣ. Киёра дастгирӣ кардагӣ? Ки дар хизматат расидагие? Хизматам расидагӣ клипи Сивана кардам. Набуромад? Набуромад. Ки дар клипи Сиван
авария рам худ мошин ма бурдам задан лабаҳои шикастан мисол расходи калон кардам ми бояд не хели бомба броя набромад неки набромад охириш да ҳамид омад охириш намедонам чӣ хали кард ки короче ки ҳам клипа набурам хе рафт ина рафт мондам клип мисол ӯ қадар расходи кардем дута актёр овардагӣ буд як актриса як актёр 1000 сӯми вора додам бо ярӯза коршон барои ярӯза коршон 1000 сӯми даъво додам мисол мошина овардам задан лабаҳои пабоя тит пит кардан мошина бурдем пеши усто 1000 чанд сум да лабаҳои харид иси 2000 сомон мошин шид полировкаш кардин сарон барои палбон амара ҷазир кардагӣ буданд капот хирошидагӣ тит пит буд мисол 2000 сомон да мошин расход шид 2000 ёда додам 4000 квартира синимат кардам ярӯза не чанд рӯза буд квартира рӯзи 200 сум минимум квартира омадем чанд қай клип шуда дри квартира синимат кардем виски писки овардам барои сигарет оригинал ҳамаи чи оригинал буд расходи калон кардам давай ма дав клип бародаро илтимос бинависен дар канали Сиван ё ки дар канали ТОқИ.ТВ ки илтимос ҳамон клипа бирорен кроме ки чанд рӯзи сиёмка рафтем мисол и қадар расходои раҳмон ис мошином ҳамаш дар ихтиёри ҳамон клип буд ина мисол клип охири клипда бояд мошин падарка мекарда духтар чӣ мошина падарка кард мошини ҳама эс-класси мара падарка мекардан ака да клип короче да тарибат ҳамеда короче ҳаме чизо буд баъд давҷа бо чӣ расход буд плюс алишер стаф ва марда камерачия мисол вай снимат мекуна монтаж мекуна клипа меброра ҳамаи чиз дар калаи ма буд полни расходаш як клип сиёмка кардан бировардан ина худат бугу чанд сум худат ози ҳисоб кунем Айснат Шарифов да бисёртар дар реп ту сухтагӣ не як ма сухтагӣ нестам расход кардагӣ расход кардагӣ ҳамин расход карди сухтан ҳисоба бо клипи дига клип да чӣ накардем сам нагузошти клип да не фавика бисёр дастгирӣ мекунам хай фавик ба дастойне хали хай сағира ба ҳурмат тайростига ҳурмат мекунам сам любой чизиш да чизе дар кора мекунам фавик хели акара мумкин дига наёвӣ барои ҳамун чӣ гапет мега ман тамошо кардам дар каналаш чихи насиҳат дора нашуд ҳамун батлову нашуд гапҳои камтарак дағалат ҳамбора риоя кун барое ки ман медонам мумкин шумо надонен тамошобино ман медонам барои ҳамун коре ки шида буд барои 5 рӯз ҳабс карданаш чӣ хел переживат кардагия ва чӣ хел даводав кардагия бачаҳако гуфтанд ҳусейн гуфт ҳами возможно набуд агар қачо мерафти 5 рӯз месудӣ ба худо ёра хай чӣ ҷои дурӯғай мисол инами хай ҳар се ҳамон вақт чон ина бипурсен ҳамора ку фаъолиятшона қатъ мекардан аз интернет бояд каналошона бояд удалид мекардан полни удалид мекардан фаъолият дар ҳамин интернет полни қатъ мекардан хай ман хеле давдав кардам иси ки бо ё 15 сутка буд 5 не бо меган ай пушташ гуфтиян хай нами изо намекашам хели даро дори буд хела гапот гуфтан хела манам ҷанг кардан то што ман ҳамрӯз дар дарани батл будам ки охи ман онҷа шитагӣ будам хитам будӣ да мисол ҳози агар ки возможно боша батлора чӣ хелӣ мешавад сар дода барое ки худат онҷа дар будӣ уже медонӣ чӣ требоват мешавад тибқи қонун чӣ гапҳо ҷоиз нест гуфтаншон дар омма ҷамъиятда ҳозираш да нигоҳ ки ҳозираш да манъ кардан полни манъ кардан и чиза мешавад доди худо ай сар додан мешавад мисол и ба як маслиҳат ба як мисол як хеле ки мисол ҳамун чиза ту ба кала мегирӣ полни як одам дигар чӣ гап мешавад одам меган любой гапу чапи мешавад ҷавобгар ту мешавӣ охи медроӣ ба кала мегирӣ иҷозатша мегирӣ мисол намҷа мисол ҳам ту батла сиёмка мекунӣ батли ду каса ту дар каналат меброрӣ ҳами хияст ту ҳам канал дастаратса мекунӣ ки ҳамҷа ягон ҳақорати дағал ягон чи набоша ҳами беҳақорат бе ягон чи мешава ҳамин чиза далши давом дода
ма бовар дорам мешава ин кора када. Значит, барои ки ман нашоди чиз гап задам. Я одам пайдо шава ки дилу гурда дошта боша, бакала бигира. Фақат ҳамура чикна ки чи бай хели шид. Ана вақти бакала гирифти не ки бо ҳам хали дал шишид. Соже светота мекишан. А беғарзи ту касе ягон кор мекина, ягон кор намекина, мисол ягон каси дига батл ташкил кадани мешава ку, ту ҳақ дори ки ура намонӣ. Намемонӣ уже ассоциация ҳам яку лицензия метиву. Баъд фикр мекунам агар ҳам хеле ягон дили гурдадор пайдо шава, ҳамин чизоро ба калаб гира мушик. Ма метарсам. Барои ки масъулияти калон дора бениҳоят. Конечно. خیلی گفتم که میتونم فعالیت تقاط کنم ای روی نمیخالی کارو کیازی خودت میدونی که یا برابر بلاگرها و رپرها همه این همی زندگی خورد و خوراک ای روی همیه ما اول سوال مهم بود که یکم سوال دادم که اگر که اینترنتت چی شود تو پرابلمت میشود در فینانس کی گفتی نه و همه رپرها را برنامه ما اساسش همیه که چی رپری هستیم پلیبوم برنامه رو بسیارتر رپرها تماشا میکنین با امید پراسموترای یوتیوب با امید رکلاماتون نشین پلیبوم لیتسایش ما دبادی همه میزنه دیگه تماشاتون نمیکنن رکلامادات هم ادکاز میکنه خرید کار کردن بعد دلش او قدر وایمه کدی خونه را چه میخرونی برای امو حوزی سوم داری یگان بیزنس شای دیگه بکن یک پراستوی پریمیر اینا ما یا مثالی عادی بیارم خیلی مثال اینا ما را از پریمیر نمیگیریم برای که ما مثال ایدرنی همی یوتیوب نه خیلی چند سال کار کردم در گرمانیا ما جمع کردم ما مثال 3 سال استرویکا کار کردم ما 3000 یورو اویلیک داشتم من هم پول جمع میکردم فقط جمع میکردم که ما پگاه تاجیکستان بیام یگان بیزنس کنم فکر دبدی که پلیگوم دایجا بیسونم میستی مثال این چیزا ما را خیلی اینا حساب نمیکنه پریمیر عادی میبیاریم اینا بچه‌ها واینرن اینا زنجبیل برو ندیدی уже 2 تا точка خشونوی کردگن نویا اینا مثال این همه چیز پریمیر در بوی کاست کی یعنی ورم او قدر روز پراسموتر هم داشت باشن که درون دمیدونن که این تا آخر نیست برای همین یگان چی جمع کرده یگان کار کردن در کار بغرضی بسیارش از چه قبیله نمیتونه جمع کردن ده همین را چی ریکامنداسی میتی چی خیلی جمع کنن که همون سومی داشتگیشون بنارم از خود نکنن وقتا ما بسیار شدیدگیم بسیار آدم‌ها دیدگیم که همین رپرها اکو پلی زور کار میکنند و خدا ما لیچنا با چشم خودم دیدگیم چه خالی سو میگیرن این همین در پیش خودم 5000 6000 تا 10000 سومون پول میگیرن که پگا میبیوه ندارن راه پولی داشت ندارن راه پولی نداره با خدا 10000 5000 در یه روز از خود میکنن اگر امی پول جمع کنی را میدونی چی خیلی دادی خدا امی یا جودا کو با خدا امی یا جودا $200 پول جمع کن در یا $200 پول جمع کن بعدی همو کو اوجه تو میتونی که نه خالی همون را نکی راست خود نکه فکر که نداری اوجه تو داتنگیوان راست خودش نکه اوجه تو میفورد که اونم 250 شوا فهمید چل میمونی اول داخل چل میمونی این پدنالات ماشین میگوی 50000 سومونه ما باید امیر خرم اینا ما 2000 جمع کردم فهمیدی اوجه تو همون چلت کتی رفتن میگیری فهمیدی به ما همین در دوونیم کنم با این محسه کنم به 4 کنم هم خیلی پول جمع کردم میشوه خالی یکی باره گوی ما 100,000 پول جمع کنم و نمیشوه خالی پول هم یاسم دستم جمع میکنیم مثال رپری که کاروچی یک خوبچه برشکا داره و یک خوبچه عروس داره و چیکو کنه که هر ماه $100 خطیه جمع کنه چی ثابت میتی؟ برای که من همین قدر فکر دارم رپرو همین موبایل ماه میشون کو دیرم ندارن ثابت همیه که داده خدا همین رپرو اینا مثال بچه‌ای که یاشانه 20 ساله 20 اصلا همون یاشا اینا هم خیلی این 30 ساله 35 ساله میشن کو چنین ما میشن کو بعد اون وقت میفهمن که عروس بازی و جورا بازی و همش دروغه اوجه پشیمان شدگی وقت گذشتگی از سن سال 30 رفت اوجه نیم شده حیاتت نیم رفتی نیمش مون اوجه بعد فکر دمه داره که من چیکار کنم اوجه سن سال رفت دیگه کاری سازم کردن نمیتونی برای همین قد در همین وقتی یوشی کار کرده پول جمع کردن در کارای بسیاری بعد عروس بازی و جورا بازی و این هم در کار نیست فکر میکنم رفیق ها سلام علیک میشینی یا جو
я моҳда я бор қати рафиқот мешини мехези хайр рафиқои салом алейк ҳамкори хали и хали бугӯй ман ҳар бор ки яки ҷои пул ёфтам сира зарам кайф кунам қати ваёи хали и баъд охираш пушаймонӣ дорад. сабаби ҳамин қадар проблемҳое ки реперо меғалтанд ҳар мо ба розӣ мешаванд 500 сумдан батл меброянд ҳамия ҷамъ намекунанд. основной сабаби ҳами конкрет наша бугӯ ман ҳами 60% ҳами реперои хидмора дидам ку ду трек мехонанд иқак знаменитӣ мешаванд ку хали номшон мехеза ку катагишон дар осмон мешавад буратан ба худо айхид мераванд уже сар мекунанд задана ягон рӯз ишор намебиниша ба мебинӣ ки ямо пас канал шада фурӯш монда. ман инамия бароям мегӯм ки ин қадар меҳнат мекунанд. мисол ҳозир репер дар ягон маслиҳат ҳастай ки мисол мега ина мара проблемома гуфтен чико кунам. ягон бизнесҳое ҳастанд ки битона хатя пассивни доход шава ҳар моҳ хатя 500 сум бичака. мисол ай примери худат ҳаста чӣ банеста бозор дар точка кушодан метавонам хеле ёрдамшон ҳамин барои ягон ҷодая иқак майдаг я будкачаи ходокхона ҳуй кадан пули калон дар кор нест доди худо. чанд сум дар кора хеле опит дора 10,000 зиёдтия барои сомон значит метавонад 10,000 сомон я батл бироя я батл бироя ду треки дига хунам пули мули исиша ҷамъ се реп заказ бигира моҳа корушина ду моҳа кор ина се моҳа ҳар моҳ метавонад 3-4,000 сомон бичакуна 100% зиёдтиш кати то 5,000 мехалтун баъди 6 то 5,000 ина мардак опит дошта бо ина худо гуфти даёд музад худо и чизи вая да и сезон мехраш любой кас мехра любой кас ами любой кас чи камбағал любой кас ина я пример ина я бизнеси ки мисол ба 10,000 сомон метони зиндагита как нада пеш барӣ. бачако асосан барномаи ма ҳамие ки проблемора нишон битем ва именно айбайни худтон шахсиятҳоеро нишон битем ки дар опити худшон доранд ҳамин чиза яъне блогерай бозӣ мекуна бозӣ яъне байни подписчикош основной бисёри вақтчам мебинӣ дар инстаграм мешина сторис мекуна лек дар баробари стабилни доход дора берун аи чизо яъне пассивни доход мегӯянд ин чиза яъне ту фаъолиятат ҳамун чиз нест вақт дар ҳамун чиз сарф намешава не ки доход омадаестай ан ҳамин чиза шумо да пример мешава барое ки бисёри вақт мебинамтон ба худо бисёри вақт зуртон меояд каналотона бесум почти мефурӯшен бесум мерен почти бесум батл мекунен солош кати подписчика ҷамъ мекунанд канала обод мекунанд да я нархи мефурӯшанаш ба худо ки ин проблема асосӣ ҳаматона меай каналотона нахо қадар у пассивни доход ҳисобаита дар канал мефурӯшӣ ба фикр мекунам рамони ҳар моҳ 30-40 доллар кор мекунад хиҷбеи чӣ ё хали одамо цел надоранд дар хичон доди худо ба фикр вазифаи хидмонози ҳамеае ки ҳамиёра як огоҳ кардан дар кор ки палибом ту пага ай дар бади мардум мезанӣ охӣ на самом деле охӣ ина бисёр реперои кӯҳна агар ки ба амеди просмотр мешитанд ози зиндагишон ба фикр пеш бурда наметонистанд ози ҳамашон ай паси кору бори хичонам бизнесҳои хичона доранд ина кира пример биёрна мастер исмаил баха 84 директор мастер исмаил директори компания СОР директори маркетинги отдели 55 группа баха 84 ба фикр чанда бизнесҳои хича доранд ваяй директори ким чизи вай тсела ёзи ҳамон ба фикрам маркетинг да маркетинг да ё яъне кадан дар кор бачако имрӯз шӯҳрата диден фаромӯш накунен ки пагаву шӯҳрат бо пеш я шӯҳрат ранги арӯси чиай пулпараст ҳам бина ки кадомеда касе маъқула пеш ҳамон медаво мерава барои ҳамо эҳтиёт кунен хитона якум хитона дуюм ояндатона фикр кунен чунки фикр мекунам ин чизо охир надорад анашод именно ҳози ҳамин ситуатсияи шидестай байни реперову батлеро агар ҳамин давом ёфтан бигира реп метавона ягон зарари ҷиддӣ бина даже реперое ки реп мехонанд мисол мегирем ҳамин ранги батл бори ҳам хали чӣ даже репошон ҳамози ҳаққорат шидестай
ранг ҳам батл бори метавонанд реп ҳам дар тоҷикистон маҳкам кунанд. Ин чиз возможнее, братан. як гапи дига фаҳмидам ки гуфтанд ки и 5 рӯзе ки чӣ буд и слишком осони бадай барои мо агар бояд ира ягон ҷиддитар бинем зиёдтарш кунем. яъне ҳозир дани момент мисол ҳамин рӯзе ки ин бачаҳоро маҳкам карда гиданд марам файрод карда гиданд ба фикрам хитам файрод карданд алиҷона файрод кардам. Короче кам касе дар ҳамин соҳаи интернет аста почти ҳамаро файрод карданд. Файрод карданд ҳамин хали гапи чап рафт дар ҳамун ҷо. ман ҳамин чиза ба ду гӯши худам шинавидам ки ҳамин чиза маҳкам кунен, ҳамин батла маҳкам мекунанд. агар ҳамин чиз ҳам рафтан гира мумкин ҳамин реп ҳам ай байн баранд, ҳамин чиз ҳам дига хондан блогерор ҳам метавонанд ҳам хали кунанд. барои ки мега шумо вообще бисёри бад озодитон доданд, бисёри бад паридем. рост реально ҳеҷ ка ҳеҷ шумо намегуфт. на самом деле ягон ҷо на файрод даже намегуфтанд ки мо шуморо тамошо дорем. ягон гап набуд. нехай на самом деле ҳамин ҳақорат камакак. ман кати фавик видео кардам гуфтам ку чиза ман кардагим ман ҳамин ҳақората не ки ман ҳозир пушаймон шидагим уже ва чиз гузашт уже фаҳмиди. барои ҳам ҳозир одамое ки ҳамин чиза накарданд ҳамиёро мегӯем ки накунанд ҳамира. ба худо пушаймон мешавам. бад бародаро фикр мекунам чизе дар кор буд гирифтен ва мо пешаи чӣ тамошо карда будем ки мо хеле омадем нишон додем боға ва худона эҳтиёт кунен. насиб карда боша бояд ай видео шумо ягон чӣ ба худона баҳра бигирен. асобина реперо исправит бишен илтимос. як чӣ дига ҳоли насиб кардаги боша ба рӯзои наздик мо як клип дорем. клип дорем? клип қати баха шуд чо? не ман худам мехонам. серьёзно? реп ё ки байд? реп. о қати ки хайш секрета короче ждат кунам пускай. Да Boroda.TJ. о бачаҳо да Boroda.TJ ё ки инстаграмша подписаться кунем по-любому мефаҳмин ай рафти кор. клипи мощняй, трек мощняй фикр мекунам хали клип ҳоли ягон репери худмо кардаги нестай хали вайш зури бад кардагим. стаф мекуна расходша стаф каста алишер мекуна ҳоли накадай мекуна. значит план даст кай меброя приблизительно ҳами бега бояд шинем ҳами чиза маслиҳат кунем. значит моҳи ноябрда метавонем треки трек гӯш кунем. ду кас мехонем хун тоха нест. бачаҳо mc Boroda пайдо мешавад. не mc нестам. ва ждат мекунем. хай